шоми 13 феврал дар шаҳри Душанбе садои баланди гӯшхарошеро шуниданд. баъзе аз сокинон аз хонаҳои худ ба берун баромада идеяи дигар дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз якдигар дар бораи чӣ будани ҳодиса пурсиданд. ба тамосҳои мо дар идораи пулис гуфтанд, дар пойтахт оромӣ аст, ҳарчанд тасдиқ карданд ки онҳо низ садои баландро шуниданд. умеда юсуфӣ, сухангӯи кумитаи ҳолатҳои фавқулода, ҳодисаро чунин шарҳ дод. дар ҳамин теси ки ҳаст, теси навни теси ки дар тарафи цирк аст, ҳамаҷа ба қубурҳои ки об гарм мекунанд, фишоре ки зиёдатӣ аст барои оне ки таркиш нашавад, ҳамн фишорро мебароранд. воздух мегӯям бо дигар бо истилои русӣ. ин дар давраи шӯравӣ буд ҳамин таҷриба. барои ҳамин асбоби ки чанд сол бозакун тез ба кор баромадааст ва ҳамин системаи гармидиҳӣ ҳам кор карда истодааст, барои оне ки ҳамин садамаҳои пешгирӣ кунанд, воздухро мебароранд. ҳамин садо аст. бархе аз сокинони Душанбе гуфтанд, садо ба парвози ҳамзамони чандин чархбол ё ҳавопаймо монанд буд. бархе дигар ишора карданд ки дар пасманзари хабари заминҷунбӣ ин садои ғайриоддӣ онҳоро ба изтироб овард.